дуруд ва сипоси худованд бар шумо бод, бардорони азиз. Масъала саршавии сураҳо дар дини авесто чӣ хел аст? ба монанде ки аз мо аз аъузубиллаҳи мин шайтони раҷим сар мешавад. Дар ино ҳам аввал дар бораи аҳурамаз ном мегӯянд, баъд аҳриман штоби уничтожен, яъне нобуд бод. Баъд сар мешавад як восхваляю мудрую мисл, мудри слова, мудри дила. ба тоҷикӣ агар тарҷумаш кунем, туро ситоиш мекунам, худованди ҷону хирад, ва маро бо андешаву гуфтор ва кирдори нек қабул кун. ва дар охири ҷамъ мегӯяд ки агар ба тоҷикӣ гардонем, онҳое ки бовар мекунанд, онҳо аз гумроҳшудагон дигар нестанд. ин ба ҳамон охири сураи алҳам қариб ки монанда аст. ва чаро ки ҷону хират, худованди ҷону хират, масалан дар мусулмонӣ бисмиллоҳи раҳмони раҳим, худованд бахшанда меҳрубон, яъне ӯ масалан дар ҷангал шер ба оҳу раҳм надорад, майдаро мегира мехӯра, ин бераҳмӣ аст. Яъне худованд дар инҷо вай меҳрубониш намегӯяд ҷону хират, яъне ба хиради худ, худованди тамоми ҷонҳо ба хиради худ доност.